салом, барномаи хабар барои ту манзури шумост. Аксарияти ҷавонони имрӯза бисёртар майл ба хӯроки тезтайёр дошта ҳама рӯза истеъмол мекунанд, лек аз зарари он ба саломатиашон бехабаранд. хот-дог чӣ гуна ба саломатии инсон зараровар шуда метавонад? олимони донишгоҳи Мичиган дар он назаранд, ки ҳар як хот-доги хӯрда умри инсонро то 36 дақиқа кӯтоҳ мекунад. коршиносон истеъмоли хот-догро ба сигаркашӣ баробар карданд. истеъмоли ин навъи хӯроки тезтайёр ба системаи дилу рагҳо хатарнок аст. олимон инчунин иддао доранд, ки дар як рӯз хӯрдани 500 грамм гӯшти коркардшуда, ки як ҳасиби хот-дог аст, эҳтимоли гирифтор шудан ба саратони рӯдаи ростро беш аз 20% зиёд мекунад. айни ҳол як дона хот-дог дар шаҳри Хуҷанд аз 10 то 15 сомонӣ арзиш дорад, ки ин албатта гарон аст. аз 10 то хот-доги 10 сомона чӣ қадар ба фурӯшандаи хот-дог фоида мемонда бошад? 10 дона булочка 10 сомонӣ, 10 дона ҳасибча 10 сомонӣ, 1 дона майонез бошад 5 сомонӣ, хӯриши сабзигин 5 сомонӣ, помидор ва бодиринг 2 донагӣ 10 сомонӣ, 1 дона кепчук 5 сомонӣ, 1 килограмм картошка 4 сомонӣ. ин ҳамагӣ ҷамъу ҷул 49 сомонӣ мешавад. аз ин бармеояд, ки фурӯшанда аз 10 дона хот-дог 51 сомонӣ ба даст меорад. аз гуфтаҳои боло бармеояд, ки истеъмоли хот-дог ба саломатии инсон зарари калон дорад. беҳтараш дар хона аз маҳсулотҳои фоидаовар таом омода намуда онро истеъмол кунем. ҳам саломатии худро аз даст намедиҳем ва ҳам ба ҷайбатон фоида ба даст меоред. ба фикри шумо истеъмоли хот-догҳои харидоршуда болаззат аст ё ин ки дар хона омадашуда? фикрҳои худро дар комментария нависед. то ин дам бо шумо будам. ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстони азиз.